салом алейкум тамошобино, занҳои азиз ва мардҳое ки имрӯзо дар комментариҳои ман менависед. Ба аввалаш қиссаҳое ки ман нақл мекунам, аввале ки ман нақл кардам, ҳаёт ман нақл мекунам. Сабаби нақл кардани ман барое ки бисёри занҳои мо бетоқатанд, сабру тоқат надоранд аз зиндагӣ. Барои ҳамаё пример ман нақл мекунам. Ихана ки шумо аз шавҳаротон ҷудо шавем, биё дар фаберли кор кунем. ягон бигем наука ия доказатам карда наметона. ҷои бахта на пул, на мол, на мошина, хона дар ягон чӣ намегира. ҷои бахт ҳама вақт ҷои хича дора. ҷои бахта ҳичи гирифта наметона. Ва ман голосои тайёре дорам ки да ду голосам даже гуфтагием ки аввал ай шавҳаротон иҷозат пурсен, да болои сари шумо ки ай калон шавҳартон, хуштомантон, хисртон, қайс синглтон, зани ҳевартон ки калоне ай ҳамво иҷозат пурсен, ба ҳамроҳи ман биёин кор кунен. Сабаби дар фаберли кор дромадани ман ҳамин буд ки шавҳари ман дар шаҳр буд, мо дар қишлоқ будем, такси мезад, баъд даруни мошинашо сурат мегирифт ки курпача парсагия мегуфт ки ман дар мошин хоб мерам. Ай ҷони ман тангӣ мекард ки шавҳари ман дар и зимистонои хунуки Сибир дар мошин хоб мерава. Ман бояд ки ягон дасти ёрӣ ма барасонам ва сабаби кор дромадани маям ҳамин буд. ҳангоме ки ман пулу мол ма ҷамъ кардам, фаҳмидам ки ё ҳамаш рол будиян, зан доштай, квартира доштай, баръакс мо дар уҷа азоб мекашем, ба ӯ қадар бузург гӯспанда қати кӯдако, ӯ боша дар иҷа кайфу сафо када мегарда. Худо раҳматаш кунад. Ман хеле духтарам ки ба пишаки на дар дилам намегирам. Ман баъди бигем ки ҷудо шудан, ман макачка мезадам, кӯдакоро нишон медадам, баъзан ҳолатҳода пулаш ёрдам мекардам, ёрӣ мерасондам то ҳозира дар хизмати модаршам. ин ай характери ман, ҳамин чиза ман худам мехоҳам, ман ҳеҷ кам маҷбур кардагӣ нест. Лекин занҳое ки имрӯз бе иҷозати шавҳаротон медроен кор бозича нестай ки шумо ин чиза паноҳ кунен. Аввалаш пурсен. Ба ман намегӯн ки дар иҷа занҳо гуногоранд, мардҳо идеали мардака. Не. Ягон занак маҷбурӣ ягон мардака гирифта наметавонад. Мардако мебаранд ай пиштиву занако давидана, 100 дурӯғи дигарам меоранд. Ман худам асоби на вақте ки ман шавҳар кардагӣ ман намедонистам шавҳари ман зан дорад. Ман 19 сола будам, лекин шавҳари ман 7 духтар дошта, зан ман намедонистам. Қасама болои қасам хӯрд ки ман 4 карати наҳоҷиам. Мо бовараш карда баъди 1 соли зиндагимон ба ман зандориша фаҳмидагӣ будам. барои ҳамин қадр мардакорам идеали нестай. Хубаш дар зиндагӣ занотона фиреб накунен ки баъд ба ҷудоиву ба як рӯзи дигар барасен. Ва ин комментарие ки ҳозир мемонам, угрожат кардиян мара. Ман тӯли 5 сол мешава ки блогерам, тӯли 4 сол мешава ки дар фаберли кор мекунам. Ами забони ман қуқ шава ки ман то имрӯз агар ягон занака гуфта бошам ки биё айшо ҷудо ша, биё кати ман дар фаберли кор карда пулдор мешавӣ. Ман баръакс мегӯям ки иҷозат гирифтӣ, иҷозат додан, дар кор шава. Ман голос ман мемонам ки гӯш кунен. Голос ман дар вес группаҳо ман поделиться кардагим и постоянно поделиться мекунам ки бозича нест фаберлик, бе иҷозат надроен, ин чизи паноҳӣ ам нест, и кор ай официални кор ай. барои ҳамин қама ай угрожати ҳеҷ ка наметарсам. Ай комментариҳои нихали я гала менависанд ку наметарсам. ҳами мардак агар 1% зан шаҳрмат кунад, мо занакоам халиям ки ҷонмона бароварда метиҳем. ҳамин я наски бихар ба занта нигоҳ ки ҳамрӯз зани то чӣ хел муомила мекунад рафтори ба нисбати ҳамун шавҳар. Ман фикр мекунам занако ҳамаш яхеланд ва ҳамун занакое ки амрои ма кор мекунанд, ҳамун дахода бурда дар ҳамун оилашон расход мекунанд. Ман гарантия метиҳам агар мардаке ки чени ма пул кор кунад, ҳар рӯз зан мегирад, ҳар рӯз. Не ки мо занакоам халиям ки миллионам кор кунем, ҳамун пула дар ҳамун хонамон расход мекунем.